раҳима ҳалимҷон ва сокини шаҳри Исфара мегӯяд, як шаҳрванди Туркия фиреб додааст ки дар эвази $6,500 келину набирашро аз вилояти Ҳал-Ҳасакаи Сурия берун мекунад, вале бо дарёфти ин маблағ ғайб задааст. ҳоло ин зан аз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хостааст барои пайдо кардани Кемил Оғлу Айҳан, шаҳрванди Туркия ки худро раҳбалад муаррифӣ карда ваъдаи берун овардани келину набирашро дода буд, кӯмак кунад. Асад Ҳалимҷонов, писари 28-солаи ин зан, ҳамроҳ бо ҳамсараш соли 2014 ба Сурия рафт. 2 соли пеш хабари марги писарашро шунид. Шабнам Ҳалимҷонова, келини 23-солааш, хабар дод ки пас аз раҳоии шаҳри Раққаи Сурия аз дасти гурӯҳи тунрави Давлати Исломӣ ба дасти нирӯҳои озодибахши Курд афтодаанд ва феълан дар паноҳгоҳе ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид дар вилояти Ал-Ҳасака сарпарастӣ мешавад, нигаҳдорӣ мешаванд. дар ин паноҳгоҳҳо садҳо зану кӯдак ки бо мардони хонавода барои пайвастан ба созмони тундрави Дииш омада буданд, нигаҳдорӣ мегарданд. раҳима ҳалимҷонова, сокини шаҳри Исфара, рӯзи 27 октябр дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, 10 моҳи пеш келинаш тамос гирифт ва гуфт нафаре занҳоро аз Сурия то Туркия меорад ва барои ин $6,500 пул мехоҳад. вақте Ҳалимҷонова пул мефиристад, ин мард пулҳоро гирифта ғайб мезанад. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, аз мушкили ин зан хабар доранд. Умарҷони Умалӣ, сухангӯи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, барои дақиқ кардани шахсияти нафаре ки ин шаҳрванди Тоҷикистонро фиреб кардааст, бо мақомоти Туркия ҳамкорӣ хоҳанд кард.